салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамагӣ иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст анами намо дувойкои бомба аҷои буд хушри 300 сомон омадаги пат намекардагӣ качестваш люкс бори туркияй гарантишкати духтаракон размеро духтаро и ай 48 мешавад то 56-58 шура 100% гарантишкати мешавад. чанд та ранг дорад нигоҳ кунед, сери то сабза дорад. خلاص размера гуфтам духтаро 48 то 56-58 мешавад гарантишкати мешавад. 300 сомони нархи донаша оптан гирен бояд чи арзон мекунем путникои боло духтаро 190 сомони иёрам туркияй качествашон хушояй размери 46 то 50 пуша мешавад. ана ба духтарако бо размери майда ай 44 пуша асипай 8 хон то уже духтаракое ки 50 пуша мешавад. ирам ҳамчунин нархиш 300 сомони качествашон беҳадди бадхушрӯ акаид бори новинка